соат аяк 6 гузашт. хостум як хабари хуше ки мана хирсанд кард шумодам расонда бошум. ин видео мумкин саҳарӣ бироям. аввалан саломи хидма ба ҳамаи шумо мерасонам. бародарои азиз, иними додаре ки Имрон гуфтум ай Москва ба Махачкала рафтай ку Идгардак ва ба ҳамин беному нишон шудай. ҳамин додар пайдо шудай. ай спецприёми Махачкала занг задай хонашон. ҳазор раҳмат ба бачаҳое ки дар дохили спецприём видеои моро тамошо мекунену дар дохили ҳамин спецприёмо бачаҳои дурунда шиштагиҳо моро тамошо мекунен ва бетараф намешен ва дастгирӣ мекунен то ин ки оби дидаи як модар баст шававу фарзанди як модар пайдо шуд. ина бечораочаш хеле шуд буд хайна хирсанд шудан ва ёрам. иншааллоҳ ки савоб ҳама монда мераса, ҳамамон ин савоба тақсим мекунем. агар савоб амалои мо корои мо дошта боша, аҷраш аз ҷониби аллоҳ ҳаст. иншааллоҳ ба ҳамамон мераса. хоб ҳазор раҳмат ба одамое ки видеоро падилитса карден, комментария карден, дастгирӣ карден, лайк монден, ба ҳама ёру рафиқ дӯстотон роӣ карден. шумодам ҳазор раҳмат. аллоҳи нозанин аҷру савоби ин корҳои хайримона дар номаи аъмолмон нависта гардона. шуморам дар ин кори хайр хушен, ҳамроҳи мо ҳамроҳен. яъне хоб саломат бошен дӯстои азиз.